аз ҳудуди шаҳри турсунзода ду дарёи Калон, Қаратоғ ва Ширкен мегузарад. Инчунин барои обёрии майдонҳои кишт 46 шабакаи обёрӣ бо тӯли дарозии 212 километр хизмат мерасонад. барои бехавф гардондани соҳили дарё ва тозакунии каналу забурҳои минтақа масъулин кори худро дар мавсими тирамо оғоз намуда минтақаҳои муайяншудаи хавфнокро бехавф гардонданд ва барои таъмини майдонҳои кишт шабакаҳои обёриро тоза намуданд. дар айни ҳол ҷамоати ҷӯри раҳмон сарҳади турсунтӯчим ҷамоати қатъи дарёи Қаратоғда соҳили мустаҳкамкунӣ бурдаистем барое ки шабру боронгарӣ бисёр шуд, лекин ягон ҷойда хавф хатар нашуд. ҳама ҷоя техникаи мо омода аст. мо барое ки бехавф гардондани мардум ҳаракат кардастем. натиҷаи корҳои ба анҷом расида буд ки боришоти чанд рӯзи охир ба хоҷагии халқ ҳисороти ҷиддӣ ворид накардааст, вале баъзе соҳили мавзеъҳои хавфнокро ки қаблан дар он ҷо корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ гузаронда шуда буд зарари худро расонидааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон техникаҳои пуриқтидор ба мавзеъҳои хавфнок сафарбар гардида оқибатҳои обхезиҳои аввали фасли баҳорро бартараф менамоянд. дар ҳудуди шаҳри Турсунзода дар мавсимҳои боришотҳои баҳорӣ навбатдории шабонарӯзӣ аз ҳисоби мақомотҳои ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, раисони маҳаллаҳо ва фаъолони маҳаллаҳо навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шудааст ва тамоми қувва ва воситаҳои зернизомҳои вазифавӣ ва ҳудудии шаҳри Турсунзода дар ин шабонарӯзӣ дар ҳолати омодабош қарор доранд ва вобаста ба пешгирӣ ва хавф хатарҳо аз ҳолатҳои фавқулода айни ҳол дар ҳудуди дарёи Қаратоғ барои рост кардани маҷрои дарёи Қаратоғ аз ҳисоби идораи давлатии беҳдошти замин ва обиёрикунии шаҳри Турсунзода корҳои пешгирикунанда идома дорад. бояд гуфт ки идораи давлатии беҳдошти замин ва обиёрӣ дар шаҳри Турсунзода амрӯза барои таъмиру нигоҳубин ва истифодабарии шабакаҳои обиёрӣ ва иншооти гидротехникӣ, тоза намудани наҳрҳо ва заҳбуру заҳкашҳо дар маҷмӯа барои обиёрӣ намудани 15402 гектар замини обӣ хизмат мерасонад.